Мара қабул намекунӣ? Э, ман талабаи дуюм андашам. Синф чанди, чӯ, 11? 11. Ман қабул накунем балан. Э, мара чӣ ба қабул намекунӣ? Э, духтарако вазе. Уна малма, уна малма. Уна, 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 уна малма, уна, уна. Э, малима. Малима. Мембарам нафаси пой. Мара қабул кунен. Ман мембарам. Ман мехонам. Ман мехонам. Дамушхона маҳкам накунен. Э, малима. Мара букшо. Э, малима. Алам бу дод за наметонӣ? Малима. Духтаракора, духтаракора, духтар гап нест. Ой, э, малима.